Видеонавори мазкур бо ташаббуси ташкилоти ҷамъиятии Иттиҳодияи маъюбон Меҳрбахш бо ҷалб намудани мутахассисони Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дастгирии молиявии Ҳукумати Швейтсария омода гардидааст. Ҳолати фавқулода ҳар лаҳза метавонад рух диҳад. Муҳим он аст, ки донем, ки барои нигоҳ доштани ҳаёт ва саломатии худ кадом амалҳоро иҷро намоем. Навори мазкур барои шахсони дорои маъюбият таҳия шудааст. Мақсади он тавсияи амалҳои бехатар ҳангоми селу обхезӣ мебошад. Сел ва обхезӣ зуҳуроти хатарноки табиие мебошад, ки аз ҳар яки мо амали фавриро талаб мекунад. Навори мазкур дастури амалкунии шахсони дорои маъюбият ҳангоми сел ва обхезӣ мебошад. Сокинони деҳаи Нилу, диққат, диққат! Ба маълумоти шумо мерасонем, ки дар натиҷаи боришоти шадид омадани сел дар назар аст. Вазъият ниҳоят хатарнок аст. Агар вақт бошад, фавран минтақаи хатарнокро тарк кунед. Бо роҳҳои ба шумо маълуми бехатар ҳаракат кунед. Ҳамеша ҷуздони таъҷилӣ бо ашёи заруриро омода кунед, ки дар он об, ғизо, фонус, фонарик, лавозимоти тиббӣ, ҳуҷҷатҳо ва телефони дорои батареяи пуркардашуда гузошта шуданд. Тафтиш кунед, ки асобағалҳоятон дар ҳолати хуб бошанд. Қаблан бо роҳҳои бехатари эвакуатсия шинос шавед. Дару тирезаҳоро маҳкам пӯшед. Асбобҳои барқиро хомӯш кунед. Роҳи интиқоли об ва газро бандед. Агар эвакуатсия имконнопазир бошад, ба қадри имкон баландтар ба ошёнаи дуюм ё боми бино бароед. Кӯшиш кунед, ки ором бошед ва ба воҳима наафтед. Бо худ ҳуштакро нигоҳ доред, то ба шумо кӯмак кунанд. Телефонатонро бо худ нигоҳ доред, то ба наҷотдиҳандагон аз макони ҷойгиршавиятон хабар диҳед. Дар бораи додани бонги хатар фаромӯш накунед. Ин ба наҷотдиҳандагон кӯмак мекунад, то шуморо зудтар пайдо кунанд. Аз иншооти харобшуда эҳтиёт шавед. Агар шумо худро бад ҳис кунед, фавран ба духтур муроҷиат кунед. Дар хотир доред, ки ҳаёт ва бехатарии шумо хеле муҳим аст. Омодагии пешакӣ ва оромӣ ба шумо кӯмак мекунад, ки ҳатто дар вазъияти душвортарин барои ҳаёти худ мубориза баред. Худро эҳтиёт кунед. Омода бошед. Бехатариятон дар дасти шумост.